салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз тарзи тайёр кардани анами хел пирожни беҳад болаззат барои шумо пешкаш мекунам. Ранги торт мебиёяд. иҷода мода лозимай 6 дона тухм, орд, шакар, шир ва рӯған, какао, разрыхлитель, кокосовый стружка, варёнка, масло, шоколадный масло. тамошо кунен, ҳамаша бо мефаҳмонам чанд қадари дар корай барои ҳамхали пирожный. инамиҷа какао имина барои пухтапаз боша, орда камтар меандозем. анам хел 6 дона тухма, қатъи 300 грамм шакар андохтестам. миксер қатъи лад мезанем. 300 грамм шакар 22 қошуқ мешавад. иҷода андохтума шира, як косам шир 400-500 миллиграмм борияй. 20 қошуқ орд гирифтум барои какао бисёри бадай. метонен 18 қошуқам бигирен барое ки какао ки сиёҳ накад бисёртар меандозен. роли ҳами орда бозӣ мекунад, камта сахт мекунад тестара. 20-тай 18-тай дозен вай ҳеҷ гап надорам, хе нормали мебиёд теста. я пачка разрыхлителам меандозен қатъи ҳами орд какао якҷоя. 100 миллиграмм рӯғани растани ями растительни масла 100 грамм меандозен. тамом, бисёри бад намеандозен. вақте ки диден ки ҳамхе какаоатон уқадр сиёҳи шоколадни намекунад, бо камтараки дига ҳамхел меандозен. орда бисёри бад наандозен ки какао сахти бад мекунад худаш. анам хел листи ман 34 ба 30 ай. дарозиш 34 аю, ини бараш 30 сантиметр ай. инами листда 6 дона тухм туғури ба туғури ай рецептош. агар листи одил боша 8 дона тухм кунен, вай камтар бо паҳмтари калонтар ай. анам қам мешава дар градуси 180 градус духовкара пеша ки гарм карда мемонем. иҷода 20 минут мепаза дӯстони азиз. 20 минута торт ҳами пирог тайёр меша, пирожный. иҷода ҳами маскара ҳамаша мегирем. як пачка маска 200-220 грамма, 230 грамма ҳам қам, 200 грамма басай. варёнка, намха я баночка варёнка ҳамаша меандозем. ба миксер лат мезанем, ҳамаш якҷоя шавад. ҳамхел камтар мезанем ки хали воздушни шава ҳами кремон ҳал шава, хушрӯ шава. анамхе камтара какаои рахат барое ки ранги шоколадни биёяда, маззаш ҳами таъмуш шоколадни шава. рахата какаош бениҳоят бамазза ҳай. ҳамхе кремода барои глазурода беҳад бамазза мекунад. инам хе баландиш омада дӯстони азиз. ҳамаи ҷӯши хевай кадистам ки хушрӯ мулоимак бошад. баъд хунук кардам, камта хунук шуд, буридестам. инам хе ҳамаша ба сантиметр ровна якчен шава гуфта. ба сантиметр буридам, бо лавакоша камкамакӣ буридам барое ки ровни биёяд. инам қа мебиёяд баландиш. хай ай лавуш буд, аз мобайниш бо баландтаракай. и лавуш ҳам қа баландиш буд. инам хе дӯстони азиз, бо кадом ҷояш ки камтар айлавакош хали пастаракай мебарен, ростиш мекунен. инама рост кардистам ҳозир ки рост чоркунҷаи хушрӯ биёяд. камтар қандовам мекунем барое ки бисквити мо шоколаднияй ҳатман қандов кардан дар корай ки камтар какао нисбат наи бисквити бе какао мекардагӣ хали сахт мебиёяда. хали сахти бадам нестаи, ба ҳар ҳоле какао худаш чизе ки бисквите хали сахт мекунад. инам хеш болош дам я якта буридам. мешуд ки ма полности бурам, ма гуфтам хе яки каҷала мебиёяд барои корча майдаҳай. хали ята кардам ки ровни биёяд. баъд гирифта духовкара бо гарм кардам. ҳами креми ки да болошон шакидам, обратно да духовкаи гарм мондам. 5 минут 4 минут амқа истод. бинед чихе худаш да питатса кард. крем ми болош бо блестящий шуд, дига цвет шуд. даф кадагим да ислакае ки нишон додам, ҳами рецепт буду. вай видиш дига хелтар буд. гуфтам ки кремтон блестящий омад. и ҳами зависит дар духовка да мегири, обратно мемонӣ 4-5 минут места мегири, анам хе блестящий мешава крем. дронша ҳам бинед. и пирожни вообще дига хела тарзи тайёркуниш
ҳамун рецептаю ина мисол и дрожжа мебарем крем мекунем болош ҳам камтар украшениш ҳами кокосови стружки савз қати бокардам ва дар ростарак буридам барои ки хали я маърака боша ё ягон мероприятияда беҳад хушрӯай. Ина дӯстони азиз дар холодильник монда будам, ай холодильник гирифтам. Кремаш чихе бамазза омадаги беҳтарин кремай. И крема бода торт мекунам, ҳам хе тортам бамазза мебӯяй. И креме ки да ҳама ҳастай осонай тайёр куниш, ами тайёр кунем пушаймон намешавен ҳам хали крем. Ина дӯстони азиз мо буромадем рафтестем як тамошо магазина ха картои ва я барои ами Сбербанк дора картоша я бинем кучи хелия ягон бора вай пурсидагӣ набуде. Сбербанк ҳастай дар Қазоқистонам. Зайнабай пеши ма давидестай ҳавом хе гарма кап кабути хушрӯ осмон. Ҳоз соат 5 бегашдистай. Лекин беҳад хушрӯ ҳавомон гарма ки хушрӯ. Ҳамаи ҷонам хе зард шудай. Инам хе заминиш бисёри бадай. Умуман ягон к дида намешада иҷа ҳама вая ҳамвория. Ха Тоҷикистон хе нигоҳ мекунӣ кӯҳо мекаван иҷада нестай. Ина ҳама заминай. Иҷада вайшонай ба фикр больницаяй. Калонай беҳад калонай больницашон. Уна сушда университетшон. Ина Зайнаб бефара шуди надам. Ҳоли ҷа биё. Ҳавқаде. И Зайнаба тагои чаша гуфтан сиёҳ шуда касал боша намедонам ба худо ягон бора мегудака ма обследование хали барои касал ягон намегада ха гирдара намедонам дардш ягон бор нагуфта хай бояд хая бор дидан дар корай тавои чашмиш сиёҳа неки рости гап намедонам касалша ягон бор нагуфта ягон жалватсаша худоҷонака аҳ набинема таги чашми сиёҳам амихе яхе одам табиатанам ҳастай ку мумкин амихе боша мегум хали камкамаки ха бисёр нестай дар видеом омадай сини рӯшанида не ҳахе гармакай инаи тарафда раҳ месохтия трамвая метроя чӣ намедонам метроштай заминешава ай болода кимчи месохтия ха карочиам хали буда баъд хай инами университети Назарбаев меган вай Қазоқистонда знаменития да иҷа дохил мешава общежитшон садик доштаем садик да ки гудак тамом мекуна бодам иҷада бояд бухона тамом мекуна иҷашам инам иҷада касал шавам больницашонам да дрыншай детский площадка доран тамоми хурду хӯрок столови ҳамаи чишон айхудшонай университети знаменити номери 1шон дар ҳами Қазоқистон ами Назарбаев будай ира нав сохтагиам ба номи президентшонай баъд и англисиву русияй и вай ба забони ваяй аку международни мешавашон беҳад хай нағзай донишгоҳи ҳама зуршонай камта маълумот дар бораи ҳами донишгоҳҳову шаҳрошон ҳамиҷа уже маълум мешава шаҳрша иҷада бо ку ҳар касам қабул намекардиян ҳар касам зурш дар иҷа намерасида чиха ба савод бошан мегзара иҷа ода мехона Зайнаб шпагат штай нами гудак ай гудакиш дастошам то мехра ким чихе устуғонош мулоимакай чихали ку тай чашта бина камакини хали сиёчае у қадар хеле ай пеш наметова нака бихе ма ай дастоша мегум я бор дастате не ихеку инами дасти ма умуман то намехра агари мо ҳамаи ҳунара дорем о меган ку даст ҳунарманди нести анами устуғонош то мехра то болора мера я бор дига ку даста бино инами дастош то мехра дига гудаком намеша фақат ира меган устуғонот мулоимака биё бирем яду вақам хада ҳама ҷо шпагат мешида кама эзор либосуша ҷазир мекарда бо баскадаҳоҷоивая ҳай мо рафтаестем дӯстони азиз бо мо бошед лайка фаромӯш накунед ҳатман обуна шавед видеои мо қафо намонед
به این کارتا نمیشود. بسیار جدا در کار سپربانک 5 سال سراغ داشته سپربانک اینجا. دوستانی عزیز با یک گپ دیگه نگفته مونده که حتما یه خیلی هستای подписчикایی که نمیدونن چه خیلی подписаться کنند و ای ویدیوهای ما را انتظار میشوند. میگه ویدیو شما ناآمده است. هم خیلی کامنتاری دا چند سوال شد که ویدیو شما نمیبیاید. ما با میدوریم در این کانالتون بعد میبینیم که ویدیوتون اومده. شما نمی колокольчика دیدین؟ اینمی وی подписаны. اینم подписаться میکنین. هم خیلی колокольчика میجقین. هم خیلی باید колокольчик باشه. اگر колокольчиктон خیلی نباشه اینا بینین اینی خیلی نه اسنوانی باشه یا نیکاکی باشه یادا نمیبیه شما دا ویدیوی ما فقط سیده باشه اینمی زنگولچشه هم خیلی سیاه باشه هم خیلی میجقین ویدیوی ما همه شما دا میبروید. دوستانی عزیز سوال شده بود که شما تاجیکستان میرین تاجیکستان قزاقستان دا چند قمیستین و برای چی اومدگین چی کار میکنین خیلی سوال اومده بسیار شده بود. ما برای تاجیکستان رفتنیش میگم که حتما مرا کیم میروم امی کانیکولی گودکورش دارم کانیکول شود تاجیکستان میروم میخواهم که روم خیلی مرده که همیجا های حاضرش در کار بار همیجا ده همیجا استادگیم انشالله وقت ساعت شوه میروم وطن خودمان برای که هر کس وطن خودش صد کنی نکنی که در وطن دیگه کس بیگانه میخواهیم که در وطن خودمان زندگی کنیم. خیلی با مرور زمان همش معلوم میشوه. حتما در ولوگ شما میبینین گپ میزنم تا با همین ولوگ با آخر میرسونم. خداوند هر یک شما رو در پناه اسمتش نگهبان باشه.